салом алейкум мардами ғариб апа хӯракҳои ма ҳама каса сӯзак хубак тупак ҷамака гирдакин мардами ғариб хизена хӯтон ки рӯз шидистаи хона райдис метин як катешатон мемону ганда катеш арзонай соҳибхона да пул баркурай мардами ғариб апа хӯракҳои ма нигоҳ кунед хона шаҳр душанбе поёни корвон рӯпарӯи мошинбозор пеши балнисаи мошинбозор одамое ки балнисаи мошинбозор дагин якум кӯча лавира нигоҳ кунед мазам нестай шимшима ки рӯзшавия шумо хоб эндаҷо готон ма навурумагим озон гирифтестай мардами ғариб соҳибхона зада навурум овардаги ва чӯча апа хӯракҳои ма ҳама каса сӯзак тупаки ҷамака гирдак риждакен хона лавира ҳай 4-5 дар хонаи падвал дора ҳалиштаиди сотиқ обусвед уҷад ягон камдӣ надора мега соҳибхона мардами ғариб данонтон ҷону успед кунед хонара бихарен рӯз шидестай хубтон бихезен мазам нестай қандам хистагиай мародаро апа хӯракҳои ғариби ма ҳама ремонтуш кардагиай дагем 90% кор бучидаге фақат ҳами як шпаклёвкаи болоши абоиш мондагиай соҳибхона бихам хулоса инҷа падвал мешава инҷа баня мешава мардами ғариб инҷа бо як хонаи дига мешава хулоса хона ҳама тарафа лукси бадай гарини пулиш дар кори ҳамин бародарда ба ҳамон хотир 550 азурай бо мега ки агар хай абояку шабзану ягон сум мега қиматарне ки агар ҳамин хелам гирам бо ягон сумаки дига савдо мешава просто мардам нигоҳ кунед мардами ғариб манзараи зебои маҳаллара нигоҳ кунед худо нигаҳбонтон бошад мардами ғариб сарғай лақлақин дастгирӣ кунед айтат пайтатотона бизанед ай ҷогам кашида овардаем соҳибхона хулоса гап баги шафтолу ай мардами ғариб и чанд 5-6 хонаши чӣ хелиш ман дига намедонам хулоса номрои соҳибхонара мемонам занг мизанем ба чакои чай номи канали сарғаи лақлақӣ бояд баги фасони дига дора успед кунед мардам хезен ки ай канал бибурӯи мебири хона нестай уше занг мезанӣ мега салафани шиваки қатипула овардам фурӯхта бош худо нигаҳбонтон боша мардами ғариб ай номи канали сарғаи лақлақӣ баги кунед воқеъ дар паноҳи худои ҳезмо барои зимистони падвал да пириш мекунед худо нигаҳатон дора.